салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби ман. маслиҳати ман ҳамяе ки агар мабодо шабе ки набошӣ шарораҳои дил мемиранд. мабодо агар яки ютуба махам кардан роҳ афтода нашавед. ютуба ки махам кардан бародароне ки странаотон тоҷикистонае ку шумо давом додан мегирин. фақат барои Россия маҳкама шумо давом додан мегирин. ё ки агар ягон шинос дошта бошен дар тарафҳои Европа, масалан Германия, Швейтсария, Америка, намедонам ҷои карош ай Россия берун, метавонанд ки ютуб кушоянд, логини паролашро шумо дабтан, шумо бигирин пеш бибарин. тамом странаша ҳамун страна ки ай ҳамунҷа пин-код қабул кунед, ҳамунҷа корбортон давом додан гиред. фақат иҷода подписчик мухлис рола бозӣ мекунад. мухлисе ки тро бояд тамошо кунад ва ту аз ютуб сум кор кунӣ. барои мо роҳ афтода нашавед, бо ситуация нормалӣ нашид, мебинӣ ки ҳуиш кардан бо давом додан. агар ирам гуфтесам ку мабодо ки агар маҳкам шавад, ки ҳозир 100% факт нест ки маҳкам мешавад. ҳама чиро дасти хичона метунанд ҳамин рӯза маҳкам шудананд. ҳозираш да воҳимаш кардиям ки маҳкам меша. ака ҳамин чизе ки дар насибат боша ҳамонро мебинӣ. барои мо барои и хеле хитон проблемотон камае ки бо фикри мекунӣ ки ана маҳкам мешавад. фикр кардӣ, ғамгин шидӣ, роҳ афтода шидӣ, ягон кор буд мешавад, намешавад. барои мо ту метавонӣ ки масалан уже пешравита аз ютуб нигоҳ накунӣ ки дахотита аз ютуб нест, а як чи дига ҳаракат кун. як хайне медон меҳнат кор кун, ягонҷо кор бикун. ишқилиб зиндагита бо гумроҳи дигар биё, ба амеди ютуб наша. бо ки ютуб ки соз шид, бо меджуми дар ютуб. барои ҳамо бо як кори дигара бихапен. ман намедонам одамо хай ки инстаграм шам махам шид, одамо ай одноклассник ҳам сум кор мекунанд, ай контакт шам сум кор мекунанд. роҳи бизнеса бихапен. агар шахсоне ки дар Москваен, одамое ки гражданинен, шумо метавонед ки шумо давтон медавада, масалан документ доред, любой рада ки қабидан 100 метр дальше корт пеш мебаред. мерин ай бозори Любна бори арзон мехаред, мебаред дар ҷои дига мефурӯшед. метавонед ки аморо ба контакт бифурӯшӣ, метавонед ба одноклассник бифурӯшӣ, метавонед интернет магазин кунӣ, Яндексу кунӣ, фарқ надорад. любой хисай қати метавонед масалан ҳамин корро бикунӣ. просто одамое ки документ надоранд шуморо тавсия наметавонам, барое ки шуморо ки қабидан бизнестон мемра, яки худонашонате ба қапатон тоҷикистон роҳӣ кунанд, бизнестон мемра. а одамое ки гражданинен, ё ки ягон завод павода медорен кори хуб мекунен, ё ки агар ки фордан роҳи бизнеса бихапен, бад нест. ай мегири интернет магазин мекушӣ, ай любино харида роҳӣ кардан мегири. ман бисёр бачаҳоро медонам ки контакт қати сайти контакт ку викаш меган, ҳамо қати чӣ кардесиян, пешравӣ кардесиян, ба мо интернет магазин фурӯхтесиян, кроссовкияй, сапагияй, палтояй, чизе ки бинависанд заказ чико мегири мебарем метиши тамом. агар ки роҳӣ кардан роҳӣ мекунӣ. агар масалан ма қати розӣ бошен, лайка биҷиқен, фикротонро бинависен, ма бораи фикрҳои шумо видео мекунам. то видео яда бесен. агар кадомида канал дар корай, каналам дорум. ранги пештара каналам мефурӯшум. каналҳои монетизация, бемонетизация, ҳар намуд каналҳоро дорум. каналҳои калон подписчикош то 38 000 подписчикаро дорум. ай 200 подписчик, 100 подписчик то 38 000 подписчикаро дорум. лайк фаромӯш намекунед, дар канал обуна шавед.